ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Шукри худо ки вохӯри мо дар шаҳри Санкт-Петербург бо муваффақият бо сари баланд гузашт. Ягон рейд нашид, ягон каса ягон чиз нагуфтанд. Касе иштирок кардагӣ буд, бисёр хурсанд буданд, идеяҳошон омада гап заданд. Нафарҳое ки пул доштанд ба одамои идея доштагӣ шинос шуданд. Дар вақти кофе брейк 1 соат кофе брейк буд, баъд дигаршон шинос шуданд, гап заданд, номерои якдигарша гирифтанд. Хулоса баъд нафарҳое буданд ки дар оҷо бе ягон мақсад омадагӣ буданд, на идея доштанд, на пул, просто омадагӣ буданд ки единамишлникҳои худшонро пайдо кунанд, ҳамфикрии худшонро пайдо кунанд. Онҳо низ иштирок карданд, бо якчанд нафарҳо шинос шуданд ва аз мо хоҳиш карданд ки ақаллан 1 моҳ 1 маротиба ҳамин чизро гузаронед дар ҳамин вохӯриҳо дар Санкт-Петербург, чунки мо омода аз якдигар мо шинос шавем. Мутаассифона аз сабаби ки ҳамин рейдҳо буд, бачаҳо тарсида наомаданд. Агар рейдҳо намебуд, ягон 100-200 нафар шояд ҷамъ мешуд. Вале ҳеҷ гап не. Дар Санкт-Петербург ҳамон рӯз ҷанг шудагӣ будааст дар вақти ҳамон вохӯрии мо. Вале аз сабаби оне ки мо дар чорихонаҳо, дар ҷойҳое ки муҳоҷирон зиёд ҷамъ мешаванд, дар ҳамон хел ҷойҳо мо маъракаҳои худро намегузаронем. Мо аслан дар ҷойҳое мегузаронем маъракаҳои худамонро ки дар он ҷо Лукойл, Газпром, Мегафон, аминҳо фуршету, банкету вохӯриҳояшонро, тренингҳояшонро мегузаронанд. Як ҷоҳои нағз аст, хуб аст ки дар он ҷо рейд ҳам намешавад, пулисо он тараф тоб ҳам намехӯранд. Ва дӯстони азиз, дар Москва вохӯриро ташкил мекунем рӯзи 18-ум. Бинобар сабаби ки дар Москва рейдҳо камтар вазбин аст. Рӯзи 11-ум гуфта будем, бисёриҳо маслиҳат доданд ки онае ки аккаҳо, нафарҳои калонтар ҳастанд, маслиҳат доданд ки ҳамин рейдҳо рӯзи 12-ум тамом мешавад ва 12-ум ки тамом шавад, то рӯзи 18-ум 1 ҳафтаи дигар мегузарад ва пурра худо хоҳад тинҷиву оромӣ мешавад. Ва бисёри муҳоҷирон низ дар комментарияҳо навистанд, дар менеҷери мо муроҷиат карданд ки ҳаминро агар дертар мемондед мо иштирок мекардем. Дар он тренинги мо бисёр бизнесменҳо меоянд, шуморо мефаҳмонанд ки онҳо ҳам мисли шумо як вақт муҳоҷири оддӣ буданд, бо маош кор мекарданд ва чӣ хел қарор қабул карданд, чӣ хел тасмим гирифтанд ва кадом бизнесҳоро оғоз карданд ки имрӯз пули бисёр доранд, муваффақ ҳастанд ва финанс независимӣ ҳастанд. Дӯстони азиз, ва дар он ҷо Расул Боқиев иштирок мекунад ва меҳмонҳоямон аз қабили боз Авиценна Хиҷама Основателаш дар он ҷо меояд, ки боз ғайри ин чанд бизнесҳои дигарро дорад, ба шумо мефаҳмонад ки чӣ хел роҳҳо, мушкилиҳо дорад, чӣ хел бояд паси сар кунем, чӣ хел сабр кунем. Ва бисёри одамҳое ҳастанд ки идея доранд, меоянд, идеяҳошонро гап мезананд. Шумо агар 100, 200, 300, 400 ҳазор рубл пул доред, 100, 200 фарқ надорад, 500 метавонед ки идеяи ҳамон нафарро гӯш карда, бо он шинос шуда, рақамҳояшро гиред, занг занед, баъди вохӯри мо рафта дар дигар ҷо шишта ҳам суҳбат шуда, партнёр шавед. Чунки мо ин корҳоро тӯли чанд сол аз кардаестем ва дидаестем. Нафарҳое ки дар вохӯриҳои мо шинос шуданд, аллакай чойхона сохтанду, сервис барои таъмири автомобил сохтанду, корашон нағз рафта истодааст. Шукри худо. Шумо ҳам метавонед ки биёед дар он ҷо наздикони худро, яъне ки ҳамфикрҳои худро пайдо кунед, дӯстони азиз. Ва ҳамчунин ҳамаи муҳоҷирони тоҷик метавонанд иштирок кунанд. Ягон хел преграда ё ки ягон хел вай нест. Чунон дорад определённый там параметри нест ки айрӯи ҳамон одам биёяд. Касе ки мехоҳад фикри худро дигар кунед, биёед. Ход идея доред, ход пул доред, ё ин ки ягон чиз надоред, марҳамат, рақамҳое ки мебинед ба менеҷери мо дар WhatsApp нависед. Рӯзи 18-ум биёед иштирок кунед. Ман худо хоҳад барои шумо як ҷои беҳтаринро интихоб мекунам ки аз омаданатон хурсанд меравед. Як чизи дигарро фаромӯш накунам, дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳамаи мо дида истодаем, имрӯз мардуми тоҷик қариб ки ҳама ба як по росто истодагӣ аст, тамоми кӯшишҳоро карда истодааст ки додаракмон Сулаймонро наҷот бидиҳанд аз ҳамин беморие ки дорад. Қариб ҳамаи шумо ин расмро ҳар рӯз мебинед. Командаи мо низ тасмим гирифт ки пас аз ҳамин вохӯрие ки мо мегузаронем, чанд рубле ки ҷамъ мешавад, то охирон рублашро ба дасти падари ҳамин Сулаймонҷон медиҳем ки то ин ки мо низ саҳми худро гузорем. Ва ин ҷо албатта ки саҳми шумо низ ҳаст. Мо командаи мо, организатори ҳамин чорабиниҳо, ҳамин хел тасмим гирифтем ки пули ҷамъшударо пурра ба дасти бародарамон Сулаймонҷон метиҳем. Агар ки шумо дидагӣ бошед, вохӯрии пештараамонро ба як бародари дигармон дода будем ки дар чашмаш армартур задагӣ буд ва чашми худро пурра аз даст додагӣ буд. Омад аз вохӯри 92 000 рубле ҷамъ шудагӣ буд. Мо ҳамон дар тараф мо монда 100 000 рубле карда ба дасти он кас додем. Хулоса вохӯриҳои мо аз ин мо ягон фоида намегирем. Маблағҳои ҷамъ мешудагӣ ҳамааш хайр мешавад ки ҳам шумо ва ҳам мо худо хоҳад савоб мегирем. нағз монед дӯстони азиз, мо ҳамаи шуморо интизор ҳастем. биёед.